قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جواني ميلت قلبي والهان عمقام الهرر. Аввало ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Бонуи Тоҷик. Умедворам ҳамаи шумоён сиҳат саломатед, тансиҳатед. Ва имрӯз влоги худро аз ин ҷо оғоз мекунем. Ман ба як хулоса омадам, аз кор равам ва барои ҳамин ба главни офисаш омадам, то ки аризаамро қабул кунанду маро уволить кунанд аз корхона. Инҷо ҳамин хел офисаш, центри Питерба. Ҳозир инҷа омадам. Чӣ хел ки мебинед, инҷо ҳама ҷо ин хеле шарту шароиташ ҳозира замона. Кабинетҳояш алоҳида алоҳида, ҷои собрание мегузарондагиш алоҳида, ҷои калон мештагӣ алоҳида, ҷои дам мегирифтагӣ алоҳида. Ҳамаш як отделҳои худашро дорад. Онҷо столовый ҳаст, одамо баромада бо навбат ҳамин хеле обед мекунанд. Онҷо ҷои сабз бошад, столҳои сабз, ҷои дам мегирифтагӣ. Инҷо низ собрание мегузаронанд байни худошон. Онҷо ҷои истироҳатиҳошон, диванчаҳои сабз. Рости гап, корам хайр акнун кассава буд, ин қадар душворам набуд. Ана инҷа ман трудовой книжкамою договорамам мондагӣ буду даст, ман сараш ба нагирифтагӣ будем. Ҳозир дастам бисупоридам. Ҳамин хел. Корам ин қадар қиynам набуду хайр акнун як дигар кори дарёфтам. Коллективамо бениҳоят нағз буд. Ман шабона кор мекардам. Аз Қирғизистон буданд, аз Ӯзбекистон буданд. Коллективамо аз Тоҷикистон администратормо буд, русам буд. Байни мо ҳама мо аҳл мо кор мекардем. Инҷо Питерба боронаш бениҳоят хел бисёр борон, айни сени хеле бисёртар борон меборад. Сезонаш сар шуд. Ассалому алайкум, субҳи ҳамагон ба хайру шодӣ бошад. Шояд ман аз кори навам баромадам. Ман дар Десерт Фэнтези ба кор даромадам. Маошаш сменаш камтар зиёд аз пешина ҷоям. Ман ба он хотир инҷо омадам, ки камтар ёд гирам. Барои он ки ман ба кондитерский, ман ба маъқул кондитерский цех омадам. Инҷо ҳам тоҷик, ҳам қирғиз, ҳам ӯзбек, ҳам русҳо кор мекунанд. Кори шабонава боз омадам инҷо. Ҳозир ман аз смена баромада хона рафта истодам. Ҳамин хел ҳар хел намуди ва кулчақандҳо, тортҳо мебарорем. Баъзе вақт мешавад планамо бояд мо 4000 торт барорем. Дирӯз план кардем, плана иҷро кардем. 6000, 4000 неву 6000 торти медовик баровардем. Боз ин тарталеткаҳо мебарорем, чизкейкҳо ҳар хел намудаша мебарорем, круассан. Ҳар хел намуди начинка дорош. Боз дирӯз чизкейка мо бисёро баровардем. Тарталеткаҳоям плана иҷро мекунем. Агар плана иҷро кунем, агар мо боз дополнительно премия менависад, ҳамон шабона мо кор кардагиҳова. Агар ки камтар перчатка, минусаш ҳамин ки агар перчатка ёфт, аз ҳама 300 рубле минус мекунад, медорад аз маблағамо, аз маошамо. Питанияҳош ҳаст, шаб як маҳал метиҳад, первый, второй ва десертҳои ҳамон худомо мебаровардагӣ ба мазза. На танҳо дар Питер, ба Москва низ фураҳо гусел мекунад, ба Казань, ба дигар шаҳрҳои Россия мефиристонад. Дар бисёртар дар кафеу ресторанҳо маҳсулотҳое ки мо мебарорем, цехи мо мебарорад, дида мешавад. Ҳамин хел. Агар касе кор кофта бошад, марҳамат, Десерт Фэнтези номераш через Google ёфта омода метавонитон. Агар кор ба қабул кунанд, маблағаш бениҳоят наст, патент катиам кор ба қабул мекунанд. Фақат ки СНИЛС дошта бошед, патентатон, регистратсиятон ҳамаш тахт бошад, ба кор бемалол қабул мекунад. Ҳамин хел. Ман ба маъқул корам. Камтар акнун дастам хамисоз, худо шукр, аз сараш то охираша ин хеле намекунем, хамираша дигар кас мекунад, мо кремаша дигар кас тайёр мекунад, мо фақат форма медиҳем, халос. Малина мечинем, тарталеткаҳо ва масалан ин хеле тортҳоя собирать мекунем, рӯш ба шоколад мепошем, ин хеле глазурош вай карда. Ҳамаша ин машинкаҳо мекунад, мо фақат формировать мекунем, халос. Фақат ки шаби дароз фақат почик бимеистед, рост истода ҳамин коротонро мекунед, ягон ҷои қийнашам нест. Оптам дар кор не, ин ҷои корамова. Ҳамин хел. Бисёри ҳамшаҳриҳо мо кор мекардем инҷа, бисёриҳо ки шинос шудам, аз Қорғонтепа ҳастанд, аз Ваҳдат ҳастанд. Як апашка Иззат Амон мегӯем бо тахаллуси Иззат Амон, чунки ҳақиқатпарастанд. Касе набошад тарафгирӣ мекунанд, хоҳ тоҷик бошанд, хоҳ урус бошанд, фақат тарафгирӣ мекунанд, дили нарм доранд. Ҳамин хел. Шукри худо, дар пешини ҷои корам ҳам ночной смена нағз буд, коллективамо дар инҷо нест, ночной коллектив аллакай ҳама. Чӣ хеле ки имрӯз выходноям буд, ман панҷ ба як кор мекунам ва аз смена баромада хона омада камтар хоб рафтам ва бегоҳи рӯзӣ ба як хулоса омадам, ки ҳамроҳи писарчам ҳозир ба хонаи холаҷонам рафта истодаем. Наздикиҳои мо ва ҳама район ба як район ба зиндагӣ мекунем. Як тақрибан 6 остановка. Ҳозир магазин медароем, ягон чи мехарем, баъд медароем. То метро автобус кати омадем, ин тарафаш ба пиёда майда майда аз назди метро омадем. Инҷо аллакай мо харидча карда баромадем, аллакай ҳаво торик шуд. Кӯча ба то омадани мо гӯям тайёрӣ дидем, гӯшту картошка кабоб кардем. Инҷо ман дина омадам ба торт гирифта будам, аллакай ин саҳарӣ аст. Шабона то соати 2 баъд аз ужин торт пухтам, слойка гирифтам, слойкаи тайёр. Бездрожжевой магазин дута упаковкаша гирифтам, сгущённое молоко, сливочное масло гирифта, крем тайёр карда. Ами хеле торча ин қадар якну объёмаш бисёр набуд, чунки слойкам кам буд. Маззаш нағз омад. Дар ҳамин ҷо влоги мо ба тамом мекунем. Ба ҳамаатон миннатдории худро мерасонам. Ташаккури зиёд, ки моро тамошо мекунеду дастгирӣ мекунед. Дӯстони азиз, то влогҳои оянда, иншоаллоҳ, боз тез тез кӯшиш мекунам, влоги худро гузорам. Хайр.